Соза, муомилаш соза. Хай, комфорт да, комфорт. Гуфти ки самолёт да, ина самолёту самолёти поча қати мерад да. Хай, мешавад на, туалеташон будааст, холодильникашон будааст, шароиташон на. Иншоалло, худо хоҳад, насиб карда боша, эҳсону мо сог саломат ҳастем. Ассалому алайкум, муҳоҷирони муҳтарам! Компанияи мо ба хизмати шумо ҳамавақт тайёр. Ба номери +7 965 172 08 08, +7 993 352 56 36 занг занед. Аз Москва ба Тоҷикистон ҳар рӯз прямой рейс дорем. Муҳоҷирони азиз, вақте ки ба мо занг мезанед, агар ҷавоб дода натавонистем, ё ватсапта нависед, ё баъди 5-10 дақиқа дуюмбора занг занед, барое ки одамо бисёр занг мезананд, мо навбат қатъи ҷавоб медиҳем. Аз як хабар огоҳ бошед: дар интернет одамое ки реклама мекунанд, бисёраш фиреб мекунанд, то Тоҷикистона гуфта, аз ними роҳ мепартоянд. Мо ҳамавақт дуогӯи он ҳастем, ки муҳоҷирон соғу саломат ба ватанашон баргарданд. Лайк монед, подписаться кунед, аз хабарҳои нав хабардор бошед. Ватан афсона пардозе, туро афсона мехонад. Ҳақиқат нома осоре, ҳақиқат хона мехонад.